ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, шумо аз названи видео фаҳмиден лаҳзаи гуро истуси хулоса фаҳмиден. Барои чӣ кор мекунем? Подписатсия, лайк, дакумент, патента мегирем фаҳмидем. Ва чера фаромӯш мекунем комментария баъди гапои ма. Хулоса видеоро сар мекунем бародарои азиз, бо диққат бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ана як бозӣ биромадай. Ин бозӣ ки сураташ ҳам ҷамъ мебирояд. Оли ҳамира чандин аз он ҷумла лаҳзаи гуро рекламаш кардистай. Дигар бигем блогерову бигем ҳофиз ами сарояндор реклама доран ами чиза. Як читон мегум бародари азиз ки ин кор на бо кадоми бозӣ кардиген дар комментария бинависен. И мисли мисол чӣ бигем монанди конкурсай фаҳмидӣ? Лотарея фаҳмидӣ? Дурӯғтон мекунанд, фребтон мекунанд. Валлоҳи мегум фребтон мекунанд. Ҳамаш дурӯғай мошенникияй, фанд фребай. Ягон чӣ намебурен, ягон чӣ намекунен. И бозӣ розине инсонҳои не машҳур чона мегиранд, биромадиан мардума фреб мекунанд, меситона ҳамаш қаллобияй, диздияй, мошенникияй фаҳмидӣ? Барои ҳамин ман шуморо бозам мегум, огоҳтон мекунам ки ина бозира кадоми реклама мекунанд, мекунад ку ба Аллоҳ шоҳидай бовар накунен ва накунен амира ягон чӣ регистратсия накунен, ягон кор накунен, намебурен, ягон чӣ намебурен. Ҳамаш дурӯғай. Пулотон дар киссаҳои ну бадбахтҳо меравад, медурояд ҷебакҳои ваёда ва яъне хеле мошинаи бадвои мақати кайф карда мегарданд, магазин доранд, дигаву дига чиза заведениё доранд. Атто боши дар ини Россия ранги ман хеле хиники да миёй кор мекунӣ, фаҳмидӣ? Дастҳо дар ҷебакат стройка мезанӣ, шабаш мекунӣ, пули ки миёи дар онҷо сарфш мекунӣ. Мардак дар Тоҷикистон кайфш кардесай, таи пош дар мошинаи бадвои маву бигем чанд магазини дига дора, бизнесошо бурдесай. Барои чӣ? Ай пули ки? Ай пули мо. Ай пули шумо. Дурӯғтон мекунанд, фребтон мекунанд. Ини дигарош реклама мекунанд, суми хичона мегиранд. Ау мардак аз 90 или ами чиз у кайфш кардесай, фаҳмидӣ? Барои ҳамин хоҳиш мекунам бародари азиз, бозам гӯшзадтон мекунам. И бозӣ ҳамаш фанд фребай, дурӯғай. Фирефтаи бозӣ нашен ва фирефтаи конкурскунам нашен. Ягон конкурскун шуморо рост намега ва ягон чизам намета. Агар битатам насибат намекуна. 90-99% ҳамаш дурӯғ меган, ҳамаш мошенникан, ҳамаш дурӯғгӯанд. Ягоншо бовар накунен. Бозӣ мекунен аз он ҷумла ниёзи мошин пошиноро буридагиан надодиган. Ина. Вали иншааллоҳ скоро ман мебирорум видеоша. Вали доказательства фактш кати ман ҳамаша мебирорум. Шумо тамошо кунед ки одамо чӣ мошин буридаган, пулошон надодаган, мошинашон додагӣ нестан, фаҳмидӣ? Ба ҳамин хотир инаи бозирам накунед, конкурсам бозӣ накунед ва ягон кас ягон реклама харам мешавед ку насидес ки билет биромада ёзи. Или бибиро гап захачи видеовизовка ки чӣ то бугу, ё чӣ реклама набошада, билет мехари, чизе мехари, видеовизовка катиш сёнкаш ку барои худат як ҷо бигимон мисол, фаҳмидӣ? Хоб, масъалаи темаи мо дар бораи ин бозӣ буд бародарои азиз. Ина ман барои шумо гӯшзад кардам, гуфтаистам ки ҳамаи ё дурӯғгӯанд. Барои чӣ? Барои ки як инсони хеле ҳам наздике ки бо ҳамо будай, ҳамон одамое ки амира вай кардаган, ҳамон одам бада дар WhatsApp биромад, гап зад, гуфт акай Рамазон, як чиза нишон мето мегум та гуфт ба мардум бирасон ки то ки мардум фреб нахӯранд, гуфт ҳамин бозира накунанд. Ҳамаша роӣ кардак, мисол гуфт так мара гуфт намера бирасон, гуфт масъад вай накунанд. Бовар кунен. Ба худо бародари азиз дилам месӯзатона, просто пултонро беҳуда сарф мекунед. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, агар ягон гапи безеб гуфта бошам узр мегӯям. Бахшиш. Дар канал обуна шед, телеграм канали модам обуна шед, дар комментария закрепит мекунем. Аллоҳ хайр ва хубӣ ва хайрат насибтон гардонад бародари азиз. То видеои оянда. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.